амнияти озуқаворӣ рукни муҳими амнияти миллӣ маҳсуб мешавад, зеро он дастархони пур, чашми сер ва хотири ҷамъи мардум аст. маҳз аз ҳамин нуктаи назар ҳукумати мамлакат барои таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасии мардум ба ғизои хушсифат пайваста тадбирандешӣ мекунад. ба сифати ҳадафи стратегӣ қарор додани таъмини амнияти озуқаворӣ низ аз муҳимияти масъала дарак медиҳад, чунки моҳиятан дар меҳвари он фароҳам овардани шароити зиндагии арзандаи мардум қарор мегирад. мавҷудияти чашмаву рудҳои кӯҳӣ, майдони зиёди дарахту растаниҳои шифобахш ва дигар захираҳои табиии ҷумҳурӣ, ки дар маҷмӯъ зиёда аз 170 намуд ва майдони 3,8 миллион гектарро ташкил медиҳад, заминаи мусоид фароҳам меоварад, ки дар мамлакат соҳаҳои гуногуни таъминкунандаи амнияти озуқаворӣ рушд ёбанд. ноҳияи рашт аз лиҳози мавқеи ҷойгиршавӣ яке аз ноҳияҳои дорои имкониятҳои васеи табиӣ барои рушди соҳаи картошкапарварӣ, зироаткорӣ, занбури асалпарварӣ ва боғу токпарварӣ мебошад. сокинони ноҳия аз шароити мусоиди иқлими он оқилона истифода намуда, дар таъмини бозорҳои ҷумҳурӣ ба маҳсулоти озуқаворӣ саҳмгузор мебошанд. дар ноҳияи рашт кишоварзон дар қатори дигар самтҳои хоҷагидорӣ бештар ба соҳаи боғутокпарварӣ ва занбури асалпарварӣ майл доранд, чунки имкониятҳои табиии ноҳия имконият медиҳанд, ки ин ду соҳа ба таври назаррас рушд дода шаванд. сокини деҳаи олучаи ҷамоати деҳоти қалъаи сурхи ноҳияи рашт дустмурод ҳоҷиев зиёда аз 6 сол аст, ки ба соҳаи занбури асалпарварӣ машғул аст. ӯ дар замини наздиҳавлигии худ ҳоло 70 оилаи занбури асалро парвариш ва нигоҳубин мекунад. занбури асал парварӣ дорем. ҳар сол мегирем 1 тонн, қариб бо 2 тонна мегирем, мефурӯшем, зиндагиро мебинем, ба бозор бои қаша мебарем, мефурӯшем. хай зиндагӣ ай пушти ҳамеай о ягу одама туфа метиҳем, ягу хайр менем зоитиша ҳами зиндагӣ ай пушти ҳамеай да хай ҳами рӯи занбури асал. табиати ҳами тоҷикистон барои занбури асал бениҳоят хуб аст. аз ҷумлаи нами қалъаи сирх ҳам хуб аст барои занбури асал. аксарияти нафароне ки ба соҳаи занбури асалпарварӣ машғуланд изҳор медоранд, ки ин соҳа аз соҳаҳои сердаромад мебошад. даромади он на фақат аз ҳисоби ҳосили асали тозаи табиӣ, балки аз ҳисоби маҳсулоти дигари соҳа, аз ҷумла мум, гарди гул, шири модарзанбур, ширеш ва заҳри занбур, ки дар саноати дорусозӣ ва тибби муосир васеъ истифода мегардад, метавон даромади муфид ба даст овард. аз суханони муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат худ шоҳид ҳастем, ки доимо таъкид менамояд, ки як қитъа замине ки дар ихтиёри ҳар як сокин мебошад, бояд самаранок истифода бурда барои оянда захира намудани рӯзгори хеш баҳра бурд. ана имрӯз мо аз суханони муҳтарам ҷаноби олӣ сармашқи кори худ карда дар ихтиёри худ 10 сотих замини назди аҳвлигӣ дорем ва аз ин 10 сотих мо қисман зироатҳои гуногун аз қабили картошка, ҷуворимакка ва чӣ сабзавотҳо бошад, булғориҳо, помидор, бодринг, пиёз, сабзӣ ва дигар сабзавотҳо киш намуда ҳамроҳи аҳлу оилаи худ, фарзандони худ меҳнати хешро давом дода истодем. ҳукумати мамлакат бо мақсади зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли асал, яъне яке аз навъҳои беҳтарини маҳсулоти табобатӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва афзоиш додани даромади аҳолӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ барномаву стратегияҳои гуногунро роҳандозӣ намуд, ки аз ҷумлаи онҳо Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи занбури асалпарварӣ мебошад, ки дар асоси он якчанд қарори дахлдори ҳукумати мамлакат қабул гардиданд, ки фаъолияти соҳаро ба танзим дароварда ба ҳалли саривақтии масъалаҳои мавҷудаи он мусоидат менамоянд. ҳамзамон 4 барномаи давлатии рушди соҳа қабул гардид, ки ба пешрафти занбури асалпарварӣ дар ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ такони ҷиддӣ бахшид. истифодаи самараноки заминҳои наздиҳавлигӣ низ яке аз тадбирҳои муҳим дар таъмини амнияти озуқаворӣ маҳсуб мешавад. имрӯз сокинони ноҳияи рашт дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукуматро сармашқи кори худ қарор дода кӯшиш мекунанд, ки ҳар як пурча замини дар ихтиёрдоштаро самаранок истифода баранд. онҳо аз заминҳои наздиҳавлигии худ на танҳо дусе ҳосил мерӯёнанд, балки аз ҳосили ба дастоварда барои 2 сол захира тайёр мекунанд ва дар таҳхонаву чоҳҳои махсуси кандашуда нигоҳ медоранд.
киёмиддин авродов сокини деҳаи шаҳрҳои ҷамоати деҳоти аскалони ноҳияи рашт аз ҷумлаи нафароне маҳсуб мешавад, ки замини назди ҳавлигии худро хеле самаранок истифода мебарад ва аз ҳосили ба даст оварда барои зимистон навъҳои гуногуни маҳсулот захира мекунад. таъмини амнияти озуқаворӣ ва дастрасӣ ба ғизои хушсифат дар баробари барномаву стратегияҳои ҳукуматӣ инчунин аз масъулияти ҳар як сокини ҷумҳурӣ вобастагӣ амиқ дорад. агар мо ҳар порча замини дар ихтиёрдоштаро самараноку оқилона истифода барем ва барои 2 сол маҳсулоти гуногун захира намоем, метавонем дар амалӣ гардидани ин ҳадафи стратегии давлату ҳукумат саҳми муносиб гузорем.